салом тамошобинони азиз, ин барномаи навбатии мост аз телевизиони Баҳористон манзури шумо. Дар масъулияти пагоҳи рӯзии имрӯза доир ба яке аз маҳсулотҳои ширӣ творог суҳбат хоҳем кард ва барои ба саволҳои худ посух гирифтан ба барномаи худ даъват кардаем духтури кӯдакона Нуралиева Гулбаҳор Мақсудиновнаро. Ташаккури зиёд ки ба барномаи мо омадед. Саломат бошед. барномаи худро аз чунин савол оғоз мекунем. Оё творог ба кӯдакон лозим аст ё ин ки не? бале, ман метавонам ҳатмист гӯям, чунки кӯдак доимо дар марҳилаи инкишоф аст, ҳатмист лозим аст ва бояд ки истифода баранд аз ин маҳсулот. Дар қатори дигар маҳсулотҳои ширӣ ҳатмӣ бояд аз творогам истифода бурда шавад. Саволи дигари мо ин аст ки аз кадом вақт, яъне аз кадом сину сол ва чӣ миқдор додани творог бояд шурӯъ кард? мо медонем ки аз 6 моҳа сар карда шири модар кифоя нест барои инкишофёбии кӯдак ва барои ҳамин ғизои иловагӣ дар кӯдакон аз 6 моҳагӣ тавсия дода мешавад ворид намудани ғизои иловагӣ. Творогро ҳам метавонем аз 6 моҳагӣ, яъне аз ним қошуқча сар карда ба кӯдак аллакай додан гирем. Мо аз ним қошуқча сар карда ба кӯдак додани творогро оҳиста оҳиста зиёд мекунем то 1 пиёла. Ин ҳам мувофиқи сину сол ва хоҳиши кӯдак мебошад. Барои он ки кӯдакон яъне хӯрдани творогро он қадар нағз намебинанд ва рад мекунанд, мо ба модарон тавсия медиҳем ки шавқу завқи кӯдакро тавассути яъне ба творог илова намудани яъне ғулинг, мавиз ё ягон намуд шарбатҳои ширин истифода карда барои иштиҳои кӯдакро зиёд кардан, яъне тайёр карда пешниҳод кунанд ба кӯдак. Барои додани творог ба кӯдак аз кадом намуди яъне творог мо бояд шурӯъ кунем, яъне кадом намуди онро мо бояд интихоб кунем? Тавсия медиҳам албатта ки маҳсулотҳои ватаниро, чунки муҳлати истифодаи онҳо яъне давоми 3-4 рӯз мебошад. Он маҳсулотҳое ки аз хориҷи кишвар мебиёянд ва давомнокии муҳлати истифодаи онҳо то 3 моҳ мебошанд, инҳо ба кӯдакон мо қатъиян тавсия намедиҳем. Истифода бурдан танҳо аз маҳсулотҳои ватанӣ. Дар шароити хона ҳам метавонанд модарон творогро аз шир тайёр карда диҳанд. Чӣ тавре медонем, на ҳама вақт дар хона яъне ки творог метавонад бошад. Ҳангоми набудани творог модарон яъне аз кадом намуди маҳсулотҳо метавонанд истифода кунанд, яъне онро бар ивази творог ба кӯдак диҳанд? Творог ин худ масъулаи ширӣ мебошад ва метавонад дар ҷои творог албатта ки аз кефир, аз ҷурғот, аз ҳама маҳсулотҳои ширӣ метавонанд истифода кард. Яъне ҳамон миқдор ки мо творог медиҳем ба кӯдакон, ҳангоми набудани творог ҳамон миқдор низ аз кефир, шир истифода мекунанд? Албатта, ё ин ки фарқ мекунад? ҳамаи маҳсулоти ғизои иловагие ки ба реҷаи хӯроки кӯдак ворид карда мешавад, оҳиста оҳиста ва аз миқдори кам дар аввал бояд мо сар кунем ва оҳиста оҳиста вақте ки мутобиқ мешавад организми кӯдак ба ин маҳсулот, баъд мо метавонем оҳиста оҳиста онро зиёд кунем. Мо метавонем луби ва ё ин ки чормағзро ҳамчун ивазкунандаи творог истифода кунем? Луби, чормағз инҳо яке аз маҳсулотҳои ғизонок мебошад. Мо намегӯем ки инҳоро ба кӯдакон дода нашаванд. Инҳо албатта ба реҷаи хӯроки кӯдак ворид карда мешавад мувофиқи сину сол, лекин ҷои маҳсулоти шириро гирифта наметавонад. Барои ҳамин мо метавонем агар дар ҷои творог дар хона ҳарчи аз шир тайёр карда бошад, агар ҷурғот, кефир, панир, мо метавонем аз ин истифода кард. Ба ҷои творог мо метавонем он маҳсулотҳое ки аз шир тайёр карда мешавад ба реҷаи хӯроки кӯдак ворид намоем, яъне ҷурғот, кефир ки дар таркибашон инҳо ҳам ба мисли творог бифида ва лактобактерияҳои лозимӣ доранд барои инкишофи рӯдаю меъда, мо метавонем ворид кард ва инчунин ҳама он маҳсулотҳое ки он хӯрокҳое ки метавонад бо шир тайёр кард, яъне шӯлаҳое ки бо шир тайёр карда мешавад, шир биринҷ, ордоб, ҳар вобаста аз яъне ҳунари модар бо шир метавон ҳар гуна хӯрокаҳо тайёр карда мувофиқи табу завқи кӯдак дода шавад. Ташаккури зиёд ки ба барномаи мо омадед ва ба саволҳои мо посух гардонидед. Ин буд барномаи навбатии мо. То барномаҳои оянда.